Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мешавад. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. Дар барномаи имрӯз 30 сентябр ин мавзӯъҳоро дорем. Қадрдонӣ барои наҷот аз марг дар шимоли Тоҷикистон ду имдодрасон аз худкушии ҷавондухтаре ҷилавгирӣ намуданд. Духтарак мехост бо сабабҳои вазъи оилавӣ ба ҷони худ қасд намояд, яъне ки дар оила муноқиша сар. Таксиҳои 5 сомонӣ дар роҳҳои Душанбе мусофирон роҳат мекунанд. Ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ гила. Саховат, Султони Кабир бисёр ғам метиҳанд, сигнал метӣ, дашном метиҳанд. Ва масоҷиди қулфбардар. Намозгузорони тоҷик ҳамоно мунтазири бозкушоии масҷидҳо дар Тоҷикистон ҳастанд. Ҷон намешида, дар иҷа мешидааст, дигар ҷода намешидааст. Вирус. Дар масҷид вирус будааст. Дар Душанбе ҳамоиши тиҷоратии Тоҷикистону Ӯзбекистон бо имзои 15 созишномаи нав бо маблағи 50 миллион доллар ба поён расид. Дар ин форум 300 намояндаи давлативу бахши сармоягузорӣ аз ду кишвар ширкат дошт. Ҳамоиши мазкур дар доираи ҷаласаи ҳафтуми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ барпо шуд. Дар ин гуфтугӯҳо ҳайати Тоҷикистонро сарвазир Қоҳир Расулзода ва ҳамтои ӯзбекистонии ӯ Абдулло Орипов раҳбарӣ карданд. Ҳайати баландпояи Ӯзбекистон 29 сентябр ба Тоҷикистон омада, президент Эмомалӣ Раҳмон сарвазир Абдулло Ориповро дирӯз ба ҳузур пазируфт. Дар рафти мулоқот тарафҳо тавсеаи ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ карданд. Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ дар вилояти Суғд ба ду имдодгар барои наҷоти духтаре аз марг сипоснома супорид. Рӯзи 28 сентябр сокини 17-солаи шаҳри Гулистон худро ба Сирдарё афканд. Барои берун овардани ӯ аз об ду ҷавон ба кӯмакаш шитофтанд. Баъдан маълум шуд, ки хонуми ноболиғ мақсади худкуширо доштааст. Фарзон Муҳаммадӣ аз қавли масъулони Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ мегӯяд, дар соли ҷорӣ ин аввалин ҳолате нест, ки наҷотбахшон сокинони ба истилоҳ зиндагӣ безорро аз марг мераҳонанд. Ифтихор мекунем, раҳмат шумо, падаратон раҳмат шумо. Сардори ҳолатҳои изтирорӣ дар шаҳри Хуҷанд ду донишҷӯро барои аз марг раҳонидани як ҷавондухтар қадрдонӣ намуд. Гӯзал Дӯстбоева замоне ки худро аз баландии пули маркази шаҳр ба дарё андохт, ин ду ҷавон ба кӯмакаш шитофтанд ва нагузоштанд, ки ӯ ғарқ шавад. Суҳроб Мирзоев ҳамагӣ 18 сол дорад ва донишҷӯи соли аввали донишгоҳи тиҷорат аст. Ӯ фориғ аз дарсҳояш ба ҳайси ихтиёрӣ ба кормандони ҳолатҳои изтирорӣ кӯмак мекунад. Ҳарчанд таҷрибаи ҳамкориаш ҳамагӣ 3 моҳ аст, вале шоми 28 сентябр бо ёрии ҳамсолу ҳампешааш Баҳриддин Шарипов ҷони ҷавондухтареро, ки зоҳиран қасди худкушӣ дошт, аз марг наҷот доданд. Як духтарак аз баним болои мост худашро партофт. Мо дар ҳамон МЧС шаҳрӣ дар ҳамон ҷо будем, қатъи якав будем, лодка шидиму он тараф инҷа омадем ва духтарак тарафи манами унҷа Темурмалик омада буд. Круга партофтем, духтаракро кашола кардем, дар лодка шинондем, ёрӣ расондем, якум ёрӣ. Ба иттилои наҷотдиҳандагон, духтаре, ки онҳо аз об берун кашиданд, сокини 17-солаи шаҳри Гулистон буд. Ӯ дар он шоми сарди тирамоҳӣ бо либосҳои дар тан доштааш худро аз болои пули Исмоили Сомонӣ ба дарёи Сир партофт ва дар мавҷи пуршиддати ин руди азим печутоб мехӯрд. Дар рафти суҳбат, яъне ки муайян кардани ному насаби шахсияти ҳамон ғарқшуда, муайян гардид, ки духтарак мехост бо сабабҳои вазъи оилавӣ ба ҷони худ қасд намояд, яъне ки дар оила муноқиша сар задааст. Ба иттилои бахши суғдии ҳолатҳои изтирорӣ, аз оғози сол ин шашумин ҳолати даст ба худкушӣ задани занону духтарон аст, ки бо вазъи бади равониву оилавӣ мехостанд қасд ба ҷони худ кунанд. Ҳатто яке аз онҳо ҷавондухтари 12-сола будааст, вале бо кӯмаки ихтиёриёну шоҳидон онҳо тавонистанд ҷилави ин ҳолатҳоро бигиранд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, дар ин авохир дар асоси шикояти шаҳрвандони Душанбе 33 ронандаро ҷарима бастааст. Муҷозоти ронандаҳо дар пай рейд ва бинобар гуфтаи мақомоти интизомӣ нақзи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сурат гирифтааст. Тибқи мушоҳидаҳо, аз ин гуна рейдҳо аксаран ронандаҳои таксиҳои ба истилоҳ 5 сомонӣ гила мекунанд. Зеро пандемияи коронавирус дар ин моҳҳо шумораи чунин таксиҳоро дар пойтахт бештар кардааст. Ҳарчанд мақомот фаъолияти чунин таксиҳоро ғайриқонунӣ ном мебаранд, вале нархи хуб ва хадамоти фаврӣ онро маҳбуби мусофирон намудааст. Шаҳлои Абдулло мавзӯъро пайгирӣ намуд. Рустам ронандаи таксии маъруф ба 5 сомона аст. Таксиронии ӯ аз ночорӣ аст, чун роҳаш ба Русия баста аст ва дар дохили Тоҷикистон ҳам ҷои коре надорад. Рӯз ба рӯзи бозор монда, ба такси монда, дигар кор нест. Чӣ кор кунам мардум? Таксиҳои маъруф ба 5 сомонӣ дар Душанбе тақрибан 10 сол қабл пайдо шуданд. Ин навъи таксиҳо маъмулан дар кӯчаҳои марказии пойтахт ҳаракат карда, бар ивази 5 сомонӣ ба сокинони Душанбе хизматрасонӣ мекунанд. Мақомот бо ишора ба ғайриқонунӣ будани кори таксиҳо пайваста нисбати онҳо рейд мегузаронанд. Ба таъкиди мақомот, ин таксиҳо барои кашондани мусофирон бояд расман иҷозат гиранд. Таксие ки худсарона машғул мешавад, ҳамун кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ қати моддаи 510 ғайриқонунӣ машғул шудан ба мусофиркашонӣ ва ӯ ба рафти дигар воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ халал мерасонанд, дағалона вайрон мекунанд қоидаи ҳаракати роҳро. Аммо мусофирон будани таксиҳои 5 сомониро барои фаврият ва арзониашон лозим медонанд. Чунки мисол таксиҳо ҳастанд 33 33 ё ки 4 1, ино қиматан мисол аз 10 сомон сар мешавад. Агар аз аэропорт то Зарафшон раванд, мисол ба гуфти баъзеҳо 40 сомон мешавад. Баъзеҳо кор доранд, мақсад тез рафтанашон дар курай, ҳам бошад ҷамъият хубтар. Вале танҳо мақомот нестанд, ки аз кори ронандаҳои таксиҳои 5 сомона норозианд. Бархе ронандагони нақлиёти мусофиркаш ҳам нигаронӣ мекунанд, ки ин навъи таксиҳо ба ҳаракати онҳо халал мерасонад. Раҳ наметиҳанд гузаштан. Саховат Султони Кабир бисёр ғам метиҳанд, сигнал мети, дашном метиҳанд. Бино ба иттилои шаҳрдори Душанбе, ҳоло дар пойтахт 11 ширкати таксиронӣ бо беш аз 2000 нақлиёт ба мардум хизмат мекунанд. Аммо бархеҳо теъдоди воқеии таксиҳоро дар пойтахти Тоҷикистон то 20 000 адад арзёбӣ мекунанд. Дар ин рақобат таксиҳои 5 сомонӣ ноком нестанд. Аз ин ҷост, ки баъзе таксиҳои расмӣ ҳам баъзан нақши 5 сомониро гузошта, тибқи меъёрҳои он мусофир мекашонанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нахустин мунозираи интихоботӣ байни Доналд Трамп ва Ҷо Байден, номзад аз ҳизби Демократ, баргузор шуд. Мунозираҳои телевизионӣ байни номзадҳои интихоботи раёсати ҷумҳури Амрико таи 4 даҳаи гузашта ба таври мунтазам идома доштааст. Мубоҳисаи навбатӣ байни ду номзад дар иёлати Огайо оғоз шуда, 1,5 соат давом кард. Каё Марсиато дар ҳамин бора мегӯяд. Нахустин мунозираи телевизионии Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, ва Ҷо Байден, номзади ҳизби Демократ, 35 рӯз пеш аз интихоботи раёсати ҷумҳурии Амрико баргузор шуд. Ба сабаби паҳншавии бемории коронавируси нав, ду номзад дар оғози мунозира аз даст додан бо якдигар худдорӣ карданд. Кристофер Уоллес, хабарнигори шабакаи Фокс Ньюс, муҷрии ин мунозира буд. Бар асоси қуръакашӣ Доналд Трамп ин мунозираро оғоз кард. Суоли аввал дар бораи додрас Эми Кони Баррет буд. Доналд Трамп дар посух ба ин пурсиш гуфт, ки мо дар интихобот пирӯз шудем ва ҳақ доштем, ки номзади узви додгоҳи олиро муаррифӣ кунем. Дар бахши дигаре аз мунозираҳои номзадҳои раёсати ҷумҳурии Амрико, муҷрӣ аз Доналд Трамп пурсид, ки оё ӯ дар солҳои 2014 ва 2017 чӣ қадар андоз ё молиёт супурдааст. Доналд Трамп дар посух гуфт, ки ӯ миллионҳо доллар андоз пардохтааст. Доналд Трамп дар идомаи мунозира гуфт, ки чаро ҳамсари шаҳрдори Москав 3,5 миллион доллар ба Ҳантер Байден, писари Ҷо Байден, додааст. Ҷо Байден дар ҷавоб таъкид кард, ки муайян шуд ин гузориш дуруст нест ва фарзанди ӯ ҳеҷ кори нодурусте анҷом надодааст. Мунозира бо баҳс дар бораи ин ки номзадҳо натиҷаи райпурсиро хоҳанд пазируфт ё не анҷом ёфт. Ҷо Байден возеҳ гуфтааст, ки бо рӯшан шудани натиҷаҳо онро хоҳад пазируфт. Аммо Доналд Трамп ба суол дар ин бора ҷавоби рӯшанӣ надодааст. Мунозираи номзадҳои интихоботии раёсати ҷумҳурии Амрико 90 дақиқа идома кард. Ин мунозира дар 6 меҳвар гузаштаи Доналд Трамп ва Ҷо Байден, Додгоҳи Олии Амрико, пандемияи фарогир, иқтисод, эътирозҳои нажодӣ ва хушунат дар шаҳрҳо ва шаффофияти интихобот баргузор шуд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар баҳори имсол, дақиқтараш аз моҳи март, ҳукумати Тоҷикистон бинобар пандемияи COVID-19 дар мактабҳо таътил эълон кард. Фаъолияти масҷидҳо, кори бозорҳо ва тарабхонаву маконҳои ороиширо маҳдуд намуд. Бо гузашти чанд моҳ хонандагон ба таҳсил баргаштанд ва муассисаҳои дигари тиҷоративу маишӣ фаъол шуданд, ба ҷуз аз масҷидҳо ва ҷамоатхонаҳо, ки то ҳанӯз барои намозгузорон даст норасанд. Чаро? Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло пурсуҷӯ карданд. Дар ҳоле ки бисёре аз маҳдудиятҳои вобаста ба COVID-19 дар Тоҷикистон бардошта шуданд, бархе сокинон мепурсанд, ки чаро дар ин масҷидҳо кушода намешавад. Ибодатхонаҳои Тоҷикистон аз 18 апрел ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус бастаанд. Ин суол ҳам зиёд садо медиҳад, ки оё беморӣ танҳо дар масҷид паҳн мешавад? Дар ин қади кӯча гаштаистем ё автобус ина пурраи одама вирус вуҷуд намешавад, фақат дар масҷид мешуда. Ҷа маска мекашӣ, мере тоати ибодата мекунӣ. Ин хуб нест охе. Маҷун намешида, дар инҷа мешидааст. Дигар ҷода намешидааст. Вирус? Дар масҷид вирус будааст. Мақомоти Тоҷикистон дар бораи баста будани масҷидҳо далели худро доранд. Масъулини Кумитаи дин ва танзими анъана гуфтанд, масҷидҳо танҳо баъд аз хулосаи ситоди ҷумҳуриявии муқобила бо COVID-19 боз мешавад. Ин ҳама дар салоҳияти ситоди ҷумҳурӣ ва вазорати тандурустӣ аст. Агар онҳо салоҳ медиҳанд, ки масалан бояд масҷидҳо фаъолият кунанд ва он барои бо вазъи феълии эпидемиологӣ мувофиқ ҳаст, мо омода ҳастем ва иттиҳодияи динии кишварам омода ҳастанд, ки фаъолияти худро аз сар гиранд. Аммо Кумитаи дин вазъи феълии эпидемиологии кишвар ташхис карда наметавонад, ки то чӣ андоза масалан мо омода ҳастем, ки ҳамин фаъолияти иттиҳодияи диниро аз сар гирем. Дар Вазорати тандурустӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, манъи намозгузорӣ дар масҷидҳо ба хотири пешгирии насли калонсол аз COVID-19 аст, чун ба гуфтаи масъулини ин ниҳод насли калонсол дар баробари пандемия қишри осебпазир аст. Наздики 6 моҳ аст, ки дар ин масҷидҳои Тоҷикистон барои намозгузорон баста аст ва маълум нест, ки кай боз мешавад. Масҷидҳо дар Тоҷикистон яке аз маконҳои аслии таҷаммуъ мебошанд ва рӯзҳои ҷумъа дар ин ҷо издиҳоми бузурге ҷамъ мешавад. Мақомот ин корро яке аз далелҳои аслии басташавии масҷидҳо медонанд, ки чун ба таъкиди онҳо ҷамъшавии бештари одамон боиси паҳншавии бемории COVID-19 мегардад. Бархе пешниҳод доранд, ки Тоҷикистон аз таҷрибаи кишварҳои исломӣ истифода бурда, бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ гузоштани намозро дар масҷидҳо иҷоза диҳад. Ин бори дуввум аст, ки намозгузории дастаҷамъӣ дар масҷиду ҷамоатхонаҳои Тоҷикистон манъ мешавад. Бори аввал дар моҳи март ибодатхонаҳо барои 2 ҳафта баста буданд. Дар Тоҷикистон ҳудуди 4000 ибодатхона расман сабт шудааст. Муллораҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Ба шаҳрдории Москав Сергей Собянин эълон кард, ки дар робита ба авҷгирии COVID-19 хонандагони мактабҳо аз 5 то 18 октябр ба таътил фиристода мешаванд. Аммо ин таътил ба боғчаҳои кӯдакона рабт надорад. Рӯзи 25 сентябр мақомоти Москав расман аз сокинони 65 сола ба боло хостанд, ки бидуни зарурат аз хона набароянд. Дӯстони азиз, фурсати барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ зернишони cw.ozodi.org бихонед ва наворҳоро дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube бубинед. Ёдатон наравад, азизон, фардо субҳи барвақт ҳамаи шуморо дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазир хоҳам монд. То он дам Худо нигаҳдорад.